салом, ба диққати шумо чанд хабари асосии имрӯзро манзур мегардонем. бо фармони президенти кишвар сафири тоҷикистон дар русия имомуддин сатторов аз вазифааш барканор шуд. хадамоти матбуотии роҳбари давлат хабар дод ки иллати аз вазифа сабукдӯш шудани сатторов гузаштан ба кори дигар мебошад. акнун ба ҷои имомуддин сатторов гулмаҳмадзода давлатшоҳ ба ҳайси сафири тоҷикистон дар русия пешниҳод шудааст. як зани рус дар натиҷаи муноқиша дидаи дониста 4 корд ба шиками зодаи шаҳри норак гулаҳмад довудов задааст ки ҷабр дида ба ҳалокат расидааст. барои муайян кардани ҷинояткор прокуратураи генералии тоҷикистон ва прокуратураи федератсияи русия якҷоя кор карда маълум карданд ки ин зан брежнеова эл мебошад ва ба моҳлати 8 солу 6 моҳ аз озодӣ маҳрум карда шуд. ростӣ барои мо маълум нашуд ки шаҳрванди тоҷикистон бо ин зан чӣ муносибат дошт. агар огоҳ бошед, баъд аз муноқишаи марзӣ дар сарҳади тоҷикистону қирғизистон фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ барои кӯмаки зарардидагон суратҳисоб кушода пул ҷамъ карданд, аммо баъдан вазорати корҳои дохила гуфт ки пулҳоро бояд ба суратҳисоби махсуси вазорати молия гузаронд. имрӯз муовини вазири молия гуфт ки баъди кушодани суратҳисоби махсус ба он ягон пул нагузаштааст. ин дар ҳолест ки рӯзноманигор раҷаб мирзо бо нишон додани квитансия гуфт ки ба суратҳисоби вазорати молия 10 000 сомон гузарондаанд. ӯ савол додааст ки ин пулҳо куҷо шуданд. сокини шаҳраки суғдиёни ноҳияи мастчо аз рӯи хусумати шахсӣ ба хонаи истиқоматии сокини шаҳраки бӯстон омада бо корд якчанд маротиба ба рӯй ва гардани ӯ задааст ки дар натиҷа ҷабрдида ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардошта дар беморхона бистарӣ гардидааст. гуфта мешавад ки ҷинояткор пештар ҳам суд шуда буд ва ин навбат низ нисбаташ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишот идома дорад. агентии мубориза бо коррупсия корманди суғзаминсозро бо иттиҳоми заминфурӯшӣ боздошт кардааст. ном бурда бо истифодаи мақоми хизматӣ барои тайёр карда додани сертификати ҳуқуқи истифодабарии замин дар маҷмӯъ $3700 гирифтааст. бояд гуфт ки қаблан низ ин корманд барои гирифтани 26150 сомонӣ муттаҳам буд ва парвандаи ӯ барои баррасӣ ба суд ирсол карда шудааст. дар роҳи мошингарди душанбе варзоб садамаи маргбори нақлиётӣ рух дод ки дар натиҷа ҳамсари ронанда пас аз 1 соати интиқол ёфтан ба бемористон ҷон дод. гуфта мешавад ки ронандаи автомошинаи Hyundai Aventa дар ин роҳ аз ӯҳдаи идораи воситаи нақлиёташ набаромада аввал ба Opel Astra ва баъдан ба Tico бархӯрда ба соҳили дарёи варзоб сарозер шудааст. як ҷавони 20 солаи шаҳри ваҳдат бо як зан шинос шуда тариқи телефон аксҳои маҳрамонаи онро гирифтааст. баъдан ин ҷавон бо мақсади ба даст овардани фоидаи муфт то ҳол аз ин зан барои паҳн накардани аксҳо ба тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ ва онҳоро ба хешу табораш нафиристодан 7000 сомонӣ гирифтааст. милитсия ин ҷавонро дастгир карда тафтишот идома дорад. дӯстони азиз, ин буд чанд хабари муҳими имрӯз. ба канали мо обуна шуданро фаромӯш накунед.